О, ана, конечно, бардаро. Ҳастедам ҷа дӯстдорои Mercedes-Benz сечка. Сечка дӯстдоро, ана сечкача барои шумо. Mercedes-Benz сечка, C класс яъни. Кузови 202. Солаш 1999 будаст бардаро. Мотор 2.8 6 цилиндра. V-образный мотор мешавад. 4-5 мо тонировка ҳуҷҷат дорад. Ҳолаташ беҳтарин 4800 номерошам падарка. Сеташ бардаро смарак аст, бале, сети смарак. 4 диска балон, пача дискаи рамашкаи размери 16, дискаи 210 кузов. Нигоҳ кунед кузов хушрӯк аст. Нархи беҳтарин катиманда истодем. 88000 сомон. Боз муомилаи хушрӯк дорад. Биёед аз наздик тамошо кунед. Аз номи канали мо гап занед. Оҳо, салон мебинед бардаро, Париж будаст ки салон. Салони сиёҳ, мебелни салон, кожни салон, потолокошам сиёҳ будаст бардаро. Апшика чоша бинед бардаро. Чӣ хушрӯк аст. Хас бардажин, ҳолаташ бад нест, комплектатсияш ҳам хушрӯк. Оҳо, нигоҳ кунед. Бо дута дидени ҳар ду тараф ҳам лифт доштааст бардаро, ҳар ду тараф. Дидед? Штокошам бо ранга кардаги диям. 250000 километр пробег. 4 ойнаи электро, ба кабинка чо ҷамъ мешавад. Хоб, обогрев сидени, кондитсионер. Лифтош кор мекунад ё не? Кор мекунад аст, вале лифтош, электроникаш ҳамаш кор мекунад. Гуфта истодам. Чӣ хел аст бардаро? Арзанда бошад ё не? 88000 сом муомила дорад. Ягон ҷош бардаро задаги, буридагӣ, хушкадагӣ, клекадагӣ, пусидагӣ надоштааст бардаро. Марҳамат гарантияш ки гуфта истодам. Биёед қатъи сотум проверка кунед, махқул кунед, савдо кунед, гиред. Барои мо чӣ хел гуфтем, як та лайк кифоя аст бардаро. Ба канали мо обуна шавед, боз мошини арзон дастрас ва аз ҳама муҳимаш мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам ки ҳатман пайдо мекунед. Бай аст. Ташаккури зиёд ба онтон. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон ба хайр бошад. Марҳамат тамошо кунед. Дар инҷа додаракҳои мо аз худи Бадахшон бардарҷоно ваз 2109 овардаги буданд. Аз Бадахшон не имҷа худашон студент буданд, душанбе мехондем бардаро. Акаҷон мо подписчикои шумо ҳастем. Ҳамин мошинча ягон нархи хушрӯ монем. Худатон чанд пул ки гӯед, ҳамин мошина мо розӣ ҳастем, мефурӯшем гуфта истодам. Камтар пул дар кор аст. Мошинашона бардаро ман худам ҳай кардам. История видео шумондagi аз ду кургамҷа ҳай кардем бардаро. Нахадо аст, ҷош ба завидид мешавад. Ягон тела гуфтани гап нест. Мотори 1.7 политсейский задаги буданд. Солаш 1997 сол аст бардаро. Ана ҳуҷҷат бардарҷоно надоштад, утилизатсия доштад. Гуфтад ака нархш ягон 19-18 тамонем. Гуфтем нархи қиматтар нест, ака намедонам нархи чанд савдо мешавад. Хулос бардарҷонои ман 15000 сом ба нархш розӣ кардем. Монем боз муомила дорад, дискачор престижни дорад. Баъд нест бардаро натиомнаси насетшам биред 1409 бо дударошон мешад 08 аст бардаро. Нигоҳ кунед на. Инамҷа бардаро. Нигоҳ кунед кузовчош, як та дарашники бардарои ман маиб шудаги дастана. Ин дарашники, ин дараш кор дорад, ки крилош ба гузаштаги намехаҷош кор доштааст. Кондитсионер дора? Кондитсионер. Вентиляция дора, вентилятор мемонед ба бардаро. Нигоҳ кунед бардарҷонои ман, ин мошинча медонед 08-аша доштем. Падар доштам вақтои синфи 1 будам. ҳамқа дӯст медоштам ки бовар кунед мегуфтам калон шавгар ман обязательно ҳамин лада мегирам. Передни видуши хушрӯк аст мошинча. Марҳамат, ҳолати салончошам бинед бардаро. Хайрдоро бошад, бачаякоёш ва марҳамат. Бисёр мепурсед мошинчаи арзон. Арзон баҷоне фикртон ҳатман настед, лайка фаромӯш накунед бардарҷоно. Ва бародарои Кӯҳистони Бадахшон салом алайкум бардарҷоно. Марҳамат, то бисон интизор бошед, ҳатман Бадахшон мерем. Бай 15000 сом муомила дорад. Бардарҷонои ман, дӯстдорони Opel Astra G. Тамошо кунед. Ана Opelчаи мо соли 1999 бошад ё 98 даст бардаро. Комплектация элеганс аст. 4 ойна электропакет аст мебинем. 4 ойна электропакето ё элеганс мешавад ё комфорт мешавад. Мотор 1.6 простой бардаро, коробкаи автомат кати. мошинча бардарҷонои ман нарха нигоҳ кунед 65000 сомон гуфта истодам. Ба хеле расход кардаги мегам, бампероша нигоҳ кунед на. Губачоша бинед. Ин хеле расход кардаги гуфта, ҳамия дар назар дорад ба фикрам, дискошам нигоҳ кунед бардаро. кузовош тоза не ки бад немошин, баллонош дар ҳолати хуб аст меҳам мешад. Бамперои ахибашон нигоҳ кунед. Ки мошина шиносед шумо. Ахибашон нигоҳ кунед чӣ аст. Салон тамошо мекунед. 65000 сомон будааст, муомила доштааст. Фолиячоша бинед. Люкам доштааст. 4 ойна электрик гуфтем на. Ҳолати салон бардаро. Салон нигоҳ кунед чӣ аст. Салони сиёҳ бо чехол дорад. Ана рулош бардарои мултирул доштааст. Штокои рангаст на. Штокои яки улуғбек. Нигоҳ кунед штукчош чӣ аст. Ана буча мебинед, коробка автомат, спорт режим, зимний режим. Магнитофонаш медонед чӣ аст. Магнитофонаш инҷа экран дорад, экранаш мебирад. Кондитсионерош 100% кор мекунад бардаро. Заводить кунем мекардаш. Бензини холи мегирам, газ надоштааст, газ задагӣ набудам умуман. Заводить кардем, штокчоша бинед, монитораш Android аст. Хулос кондитсионер гуфтем кор мекард, хушку кор карда истодааст.
مرحمت کنید خریدار باشید. اگر خیلی از بردارجانای من ارزنده باشد یا نه فکرتون حتما نرسید لایک فراموش نکنید. به کانال ما ابونه شید. باز ماشین ارزان دسترس میتوانید از کانال ما پیدا کنید. با احترام کانال دوست داشتتون